Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам новинка омадагиай. Аз анамха курткаву плашовка ҳамаи чи. Хулос то охири навора тамошо кунен. Ҷа бозори Корвонай, ҳафтум дарвоза, тарафи Тиллобозор, сеюм қатор. Рақамҳои савдогарам ҳам мемонам духтарако. Бо чизе ки нафаҳмидед аз хичон пурсен. Духтарои курткора бинед чихо хушрӯ бо кори дастӣ доштиян. Ино 280 сомонӣ. Мана чанд та ранга? Мана мехошон ҷидо карда мешава. Ба размерашон чӣ хела? 46-52. Аз 46 то 52 размер ҳаст. Ина хушрӯ бакан. Биёин духтаро аз пеш бо бинен як маротиба. Боварӣ дорам маъқултон мешава. Сифатчам нағзошай. Ана баъд бо ҳастана иноа астар доран. Мана духтаро патклад доран. Нархшон 380 сомон. Бинен арзон кардан, 400 зиёд. Тамошо бинам. Ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейски беҳад маъмулу машҳур шудагай. На танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. Беҳад маҳсулотое ки дора корейския, ҳамаш сертификати халал доран, ҳамаш хубай. Бовар кунед сифаташон олияй. Духтаракои мо ҳозир бисёр кор кардасиян. Инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. Касе ки кор кардан мехоҳа марҳамат, нависен. Шумо да фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. Дар уҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. Ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истодаанд. Духтарако, каседа кор дар корай, каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна. Аллакай маош гирифтестай, нигоҳ кунед чӣ қад чизои зур доранд ва нами видеоро гӯш кунед мефаҳмед ки чӣ доранд. Яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. Дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Ҳозир 380 сомон. Беҳадам хушрӯча аз пеш ки омадед, бо сифатча хитон мефаҳмед ки чӣ хели сифатай. Ҳозир паделка бисёр бромадагиай бузурда. Як маротиба бо хитон омада муқоиса кунен, баъд метавонен харидорӣ намоен. Инчунин аз ана ин намудо ҳастай оригиналош. Ё чандан? Ино 420 сомон. 420 сомон духтарако. Мана бинен хушрӯ бош. Чӣ хеле гуфтам? Бо биёен ҳамаи ранг ҳастай, ҳама намуд размеро ҳастан. Мана бинед чӣ хеле рангои хушрӯ омадай. Беҳад фасонай ай пеш. Качествашам фарқ кунандаи ай. Ана баъд ерша нишонитиям. Ино чанди? Бори нав. Аҳа, мешошон ҷудо мешава. Экокожа 400 сомон духтарако. Бо биён качишон ҳам суҳбат шавен. Касе да доставка дар корай? Марҳамат нависеншона. Баъд инчунин 450. Ана хелас 450 сомона. Ино капюшон дор. Мехая капюшонаш. Ваям ҷудо мешада? Инаш ҷудо намешан. Хулас. Ина бинен чӣ хушрӯ. 450 сомон. Бо арзон мешава? Бо арзон меша духтаро, касе да дар корай. Ина биёин чӣ хел моделакои фасонак. Ана қисми болода бо арзонош аста. Ва ё чандият? Ва ё 320 сомон кӯтоҳай духтарако. Ана ина безрукавка? Ино качествои нашона 250 сомон. 250 сомон. Бинен чӣ хел модели новинка хушрӯ омадай безрукавка. Ино набудан. Ҳозир бори навда. Анам хел моделакои фасонак барои шумо. Мана аз наздик бинен. Яша 250 сомона. Бо арзон меша духтарако. Размерашон чӣ хела? Размерашон L то 3XL. Аз L то 3XL ҳастай. Ана инҷада аднатониёи бегулшам ҳаст духтаро.
марҳамат биёен инаи дарозтар шай инаш фасонаш дигартаракай чӣ хеле хушрӯ и чандай 250 ана ина билен чӣ хел фасонак 250 сомон а размераш чӣ хелай 48-52 инаи ҷош кожаяй ана ба духтарако ино арзон шидан безрукавко чандианузи хушрӯбоян турки 380 сомон турецки мана хоҳишмандо метавонед бо биёин аз пеш бинен бори дигар такрор мекунем ки 7 дарвоза тарафи тиллобозор 3 қатора иҷа размеро ҳама размеро ҳастай духтаро баъд медонен иҷа ҳам қад духтарако борошонам ха хушрӯвай биёин вкусшонам зурай боварӣ дорум ҳама намудша меёбен иҷа да остиндорош омадай аз анамин модел ино чанди мана 550 сомон классический диден ино размерашон чӣ хелай размерашон ай 40 то 56 аз 40 то 56 размер ҳаст духтаро ба ҳазур биёен амана ин дастакоша бинен ина фасонша бинен чӣ хел хушрӯвакай беҳатанада бо одам зебай мана духтарако ира бинен чӣ хел хушрӯбо мана бори новинка начос доракан крокодиловая кожа аз пеш бинен 300 чанд 320 сомон а размераш чӣ хелай аз 46 то 52 размер ҳаст духтаро ба ҳазур метавонен омада бинен ана инчунин анамхе кардиганои кожанои омада мехдор остиношон 3/4 чанд 350 сомон мана начос доран ино диден чӣ хел фасонан размеро ҳаст духтарако бо ба ҳазур омада аз пеш тамошо кунед баъдан духтарако ина ёра бинен чӣ хел фасон бори новинка и духтаро ира бинед чӣ хел хушрӯвай дарозакан мана беҳадам бори нағз качествои хуб хушрӯ метова баъд чанд ранг дора нархш чандай 420 новинка духтарако мана чанд ранг дора ино без размер ниян стандартай духтарако мана боварӣ дорум бо ай пеш бинен маҳқултон мешавад барое ки сифаташ аҷоиб материалш хеле ангуркай ғавсай мана ҳеҷ чӣ намешавад шушта мепӯшен духтаро мана бинед стилшам чӣ хел фасонакай ино чандан ана ин кӯтоҳтаракош ҳастай 420 ина 420 мехошон ҷудо мешавад ана ин рангшам ҳаст мана касе ранги бежавӣ мехоҳа ҳаст инчунин плашовкоҳар хела ҳастай нархошон чандиян 400 380 350 хулос ина бинен чанд намуд новинкаҳо духтарако анамихе кардигано ҳастай новинка чанд рангои фасон стилшам аҷоибот бори нав нархошон чандай 250 сомон мана иш бошад 320 сомон ира материалш дигар хелай духтарако аҷоиб хушрӯи бадан духтаро хе дар видео намеша иқадар хушрӯбира дида боварӣ дорум ки касе имконияти омада аз пеш дидан дорад маъқулшон мешавад биёям на духтаро ино 400 сомон тройкаҳои туркӣ мана қадошон дарози хушрӯ брюк доранд манамхе кардиган баъдан туника чанд та расветка ҳастай шумо метавонед бо биёен рангоша бинен доставка доранд ана ино 300 сомон ангуркаҳои туркӣ 290 мечанд ҳамаша мана аз зону поён дарози хушрӯам 290 мечанд диден чӣ хел фасон духтарако иша бинем бо кори дастӣ инчунин жимпиракҳои турецкӣ омадай ино чанди 160 сомон анамхе жимпирчои фасонак духтаро барои шумо
бори дигар такрор мекунем. Наворе ки мебинен аз бозори Корвон тарафи Тилло бозор 7 дарвоза 3 қатор. Мана духтаро инчунин брюк мехоҳам нишонитиюмтона. Брюкои оригинал фасон мана турецкиян. Нархошон чандан? Большмеркаву маламеркаву стандарт доранд. 150-140 мана духтарако вай дафа шубкои джинс нишон додем, баъд бисёриҳо кожа пурсидан, барои ки ози кожа мода шудагай. Ина марҳамат юбкои кожа низ шумода пешниҳод мешава. Ино бо начос доранд, оригиналош хушрувош духтаро паделка не. Мана бинед чанд та расветка дора. Нархошон 220 сомон. Ай нархошон ина расветкаошона бинен духтарако беҳад хушру. Размеро ино без размер нияна, без размернан. Ана баъд бо бруко астай, брукои джинсакои фасон духтарако. Мана джинсои туркӣ чанд смай? Инаш 180 сомон. А дигарош чи? Большмерка чанде? Ана 200 сомон джинсая. Мана ина мудо ҳастай классика 150 сомони классико. Большмеркаш чандай классикара? Мана 180. Ира бинен чиқа хушру. Баъд ҳаст бо аз ана инаму джинс. Идарақат ҳам ваяй ғавсай духтарако 180 сомон. Качествои джинс фарқ мекунад. Мана каседа дар корай биен. Аҳа 120 сомон кати брука распродажа. Мана духтаро ҳамроҳи брукошон анам хе спорт стило. Мана 120 сомон шемпирои туркӣ ҳаст. Хулоса иҷада бор бисёрай распродажа. Як маротиба бохтон бинем маҳқултон мешава. Ира бинен кати брюкшон 130-120 тамхелла нархошон. Ана духтаро и вилветоям распродажа шудай 6 ранг дора кати брукошонай 130 сомон. Мана материалш беҳад хушру. Размерошон чӣ хеле? Размеро 46-52 ай духтаро. Ҳамаи ранго ҳаст. биёен духтаро боваридору маҳқултон мешава. Инчунин духтарако вилветое ки тройка буданд 250 ҳози распродажа шудаги 150 сомон ҳамроҳи брукошон. Мана бинен футболка дора, туничка, курта ва брук. Тройка хулас. Духтаро и альпакора бинен дарози хушру. Нархшон 480 сомон. Размерои калонам доранд. Марҳамат. Ҷудо меша? Мехошон ҷудо мешава. Ана ин ваюшам хушрувай ки качестваш. Хулас бинен аҷоибот. Баъд бо кӯтоҳтаракшам ҳаст. Ино чандан? Ана ин намудо 420 сомон будай. Ана ин намудо инамиҷош снимайд меша мехош. Хулас бо дигар моделиш. Аҳа, и чандай? 420 сомон. Ара бинен духтарако ду тарафа мепӯшен. Ҳам без рукавка мешава, ҳам хел туничка, кардиган. Ира ду тарафа метавонем ки пӯшен. И чандай? Ина 450 сомон. Кожаи начосдор духтаро плашовки дора. Мана дарози хушрувай качествои нағзо.